Шеър аз устод Мирзо Файзалӣ бо номи «Тоҷики афтодаи дур аз ватан». Тоҷики афтодаи дур аз ватан, чун сипанди рӯи оташ ҷону тан, мустаманду хастаҷону дилфигор, дар фироқи Тоҷикистон хору зор. Дар ғарибиҳо яке бемор гашт, пеши чашмаш рӯзи равшан тор гашт. Сар ба болини ғарибӣ чун ниҳод, лаб ба зорию таваллоҳо кушод: «Мурдаамро Тоҷикистонам баред, бар диёри беҳтар аз ҷонам баред, то кунам хоки ватан атри кафан, то шавад осуда ҷисму ҷону тан. Рӯҳи ман инҷо намегирад қарор, во диёрам, во диёрам, во диёр». Маслиҳат карданд ёрони ҳабиб бар сари болини марги он ғариб. Чун замоне боз чашмашро кушод, инчунин посух ба ӯ ёре бидод: «Мурдаатро Тоҷикистон мебарем, бар диёри беҳтар аз ҷон мебарем». Чун шунид ин гуфтаҳову дарк кард, дар замон ҷонаш танашро тарк кард. Эй ватан, эй хоки поки тоҷикон, эй диёри садкарат беҳтар зи ҷон, бин ки фарзандат чӣ сон ҷон мекунад, номи ту андар забон ҷон мекунад. Бигзор ба пои тамоми он ғарибоне, ки дар ғурбат ҳастанд, хор назанад ва ҳамеша бо ёди ватан бошанд ва бо ғаниматҳои ҳалол, бо кисаҳои пур аз пул ба Тоҷикистон баргарданд.